нақшаи чоруми идоракунии муҳаррикҳои асинхронӣ. Нақшаи чоруми идоракунии муҳаррикҳои асинхронӣ ки бо номи Permanent and Instantaneous Connection to Point, яъне идоракунии муҳаррики асинхронӣ ба сурати доим ва лаҳзавӣ аз ду нуқта. мо дар дарси қаблӣ оиди доим ва лаҳзавӣ аз як нуқтара дида баромадем ва дар ин нақша боз дар мадори фармо, занҷири фармо боз якам тағйири илова ҳаст. Бархилофи нақшаи қаблӣ дар инҷо мо якто стопни дута расти стоп дорем, яъне S1 ва S2 ва чорто калидои старт дорем. Калиди старти S3 ва S4 ино калиди стартҳои ба сурати доиманд ва аз ду нуқта. S5 ва S6 ҳам бошад ба сурати лаҳзавӣ, ки агар боз мушоҳида кунем, теғаҳои бастаи S5 ва S6 дар масири теғаи худнигаҳдорандаи K1 бо ҳам пай дар пай васл шудагианд. Яъне замоне ки мо S5 ё S6 васл мекунем, ҳамон масири теғаи бози худнигаҳдорандаи контакторро қатъ мекунад ва ба сурати лаҳзавӣ муҳаррик роҳандозӣ мешавад. Яъне ба сурати лаҳзавӣ гуфта ҳамон шастиеро мегӯянд, ки мо то замоне ки ҳамонро пахш мекунем, муҳаррик роҳандозӣ мешавад ва замоне ки қатъ мекунем, боз муҳаррик мутаваққиф мешавад. Ва нақшаша мо аз қабл тарроҳӣ кардем ва инҷа мебинем, ки бархилофи нақшаи қаблӣ дар инҷо шумораи старт ва стопҳои мо зиёд шудагианд. Агар мо гуфтем S3 ва S4 ино шастои старти ба сурати доиманд, мо агар S3ро пахш кунем, мебинем, ки бо теғаҳои бастаи S5 ва S6 ҷараёнро бур мекунад ва бо контактори теғаи бози контактори KM1 1314, ки теғаи худнигаҳдоронда ном дошт, ва муҳаррика доиман роҳандозӣ мекунад. Ва стоп аз кадом нуқтае ки бошад, мо аз нуқтаи S2 метавонем стоп кунем, ё ки S4 ҳам ба ҳамин шакл аст. Ва мо мушкили симулятора дар дарси қаблӣ дидем, ки барои ба сурати лаҳзавӣ амал кардан якам иштибоҳам мегирад. Яъне мо замоне ки S5 фаъол аст, яъне идоракунӣ ба сурати лаҳзавӣ аз як нуқта аст, нуқтаи якум S5, мо мебинем, ки масири ҳамон теғаи бози KM1 қатъ шудагӣ аст. Теғаи бозиш қатъ шудагӣ аст, яъне муҳаррик ба сурати лаҳзавӣ танҳо бо теғаи бози ҳамин S5 роҳандозӣ шудагӣ аст. Яъне бо S6 ҳам ба ҳамин шакл аст. Яъне мо агар пахш кунем, мебинем, ки масири теғаи бози KM1 қатъ шудагӣ аст ва ҷараён ба теғаи бозе, ки аз рақами 1314 S6 буд, омад ба KM1, симпечи KM1 тағзия шуд. Ва ҳамин нақша аст, нақшаи идоракунии муҳаррики асинхронӣ ба сурати доим ва лаҳзавӣ аз ду нуқта. Агар мо ино дар амалан агар симкашиша анҷом диҳем, ҳамон мақсад асосие ки мо доштем, ҳамон сурати лаҳзавӣ ва доим бе ягон мушкилӣ амал мекунад. Яъне мушкилӣ дар ин ҷоя дар барнома аст, ки мо ҳамон сурати лаҳзавиро мушоҳида карда натонистем.